Боз аз хоб табиат шуда бедор имрӯз, соғари лолаи хандон шуда саршор имрӯз. Дар кафи барг чу дурдона дурахшад борон, таҳ ба таҳ дар дили мо мисраи ашъор имрӯз. Саҳар дар шохсори бӯстоне, чӣ хуш мегуфт мурғи нағмахоне. Баровар ҳар чи андар сина дорӣ, суруде, нолае, оҳе, фиғоне. Салому дуруд ба ҳамаи тамошобинон ва алоқамандони барномаи субҳгоҳии Сафои саҳар. Барномаи навбатиро дар ин субҳи зебо оғоз мекунем ва умедворем, ки ин барнома ба шумо писанд меояд. Бале, барномаи имрӯзаро низ бо як ҷаҳон дуруд, бо як ҷаҳон салом ва бо як ҷаҳон каломҳои нек барои ҳар яки шумо ҳадя месозем, бинандагони азизи телевизиони Баҳористон. Бигзор, ки ин субҳ ба хонадони шумо файзу баракат, нусрат ва накӯиро биёварад. Умедворем, ки имрӯзатон пур аз хушҳолӣ ва лаҳзаҳои шодибахш бошад. Бале, мо инсонҳо бояд ҳамарӯза ба худ боварӣ дошта бошем ва ҳар лаҳзаи зиндагиро самаранок истифода барем. Чун дар арафаи таҷлил аз рӯзи модарон қарор дорем, як суруде дар бораи модар аст пешниҳодатон. Хушбӯтарин гуле ба ҷаҳон модари гулам, номат чу гул ба вирди забон модари гулам. Умре чу гул вуҷуди маро парваридаӣ, умре чу гул вуҷуди маро парваридаӣ. Ҳаргиз набинӣ рӯи хазон модари гулам, ҳаргиз набинӣ рӯи хазон модари гулам. Модар, модар, чашму чароғи манзилам модари гулам, меҳри ту бошад дар дилам ҷонон модари гулам, ҳасти ту зеби маҳфилам ҷонон модари гулам, дунёи дили ман. Ҷон, модар, модар, чашму чароғи манзилам модари гулам, меҳри ту бошад дар дилам ҷонон модари гулам, ҳасти ту зеби маҳфилам ҷонон модари гулам, дунёи дили ман. Дар зиндагоният ту фақат ту зеби маҳфилам, ҷонон модари гулам, дунёи дили ман. Ҳоло ки фасли баҳор аст, мо бояд масъунияти худро қавӣ созем, беҳавсала набошем ва ҳушёр бошему худро бедор созем. Ва маҳз субҳона аст, ки моро барои рӯзи пешомада омода мекунад ва бо хӯрдани субҳона мо бедор мешавем, ҳамчунин организми худро бедор мекунем ва ҳушёртар мешавем. Вале бинандагони гиромӣ, саҳифаи субҳонаи барномаи моро бештар бонувон интизор мекашанд. Ҳоло боз мебинем, ки ҳамкорамон Соҳиба Икромова дар ин саҳифаи барнома тарзи омода намудани кадом намуди субҳонаро нишон медиҳанд. Хуб, таваҷҷӯҳ кунед. Субҳатон ба хайр, тамошобинони азизи телевизиони Баҳористон. Дар идомаи намоиши Сафои саҳар бахши хӯриш аст манзури шумо ва мо тасмим гирифтем то ба шумо тарзи омодасозии чунин хӯришро нишон диҳем. Барои омодасозӣ сараввал якчанд ҳасибро гирифта бо чунин тарз хурд карда рӯй то ба равғани маска мемолем. Даруни зарфи дигар чорто тухмро шикаста ба он як қошуқ қаймоқ, каме кабудӣ, намак ва бо таъби дилзабуда илова сохта ҳамаашро якҷо менамоем. Маҳлул бояд то андозае якҷо карда шавад, ки рӯи он ҳубобчаҳо пайдо гарданд. Ҳасибҳоро рӯи тоба чида маҳлули омодасохтаро гирдаш мерезем. Барои боз ҳам болаззат гардиданаш ҳасибро аз тароша гузаронида рӯяш мепошем. Хӯрданиро ба муддати 15 дақиқа рӯи оташи мӯътадил мепазем. Бинандагони азиз, шумо низ метавонед аз ин дастурамал истифода бурда чунин як хӯрдании болаззатро барои субҳона омода созед. Идомаи барномаи субҳгоҳи Сафои саҳар аст. Имрӯз низ мо дар барнома меҳмон дорем. Ӯ Бобокалонзода Фараҳноз, хонандаи синфи ҳашти муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 28 ноҳияи Варзоб мебошад. Фараҳноз, ба барномаи мо хуш омадед. Ташаккур. Саломат бошед, Фараҳноз, бори дигар хуш омадед. Ва чун дар арафаи таҷлил аз рӯзи модарон қарор дорем, мехостем ки бо қироати як шеъри хубе дар васфи модарон ба суҳбат оғоз бахшем. Саломат бошед. Субҳи шумо ва бинандагон ба хайр бошад. Ман мехоҳам, ки асосан тамоми модаронро ба фарорасии рӯзи модар табрик бигӯям ва онҳо орзумандам, ки ҳамеша хурсанд бошанд онҳо. Ҳамеша фарзандон мо кӯшиш намоем, ки модарони худро эҳтиром намоем ва онҳоро нигоҳбин бикунем. Ва ман мехоҳам, ки аз устод Эраҷ Мирзо дар бораи модар як шеъре қироат намоям. Модарам мегуфт доим вақти хоб хоб кун, албатта бо паҳлӯи рост. Он ҳама коре ки ният мекунӣ, сар бикун бо қувваи бозуи рост. Нонро доим бо дасти рост гир, пӯш аввал остини ростро. Гар бибандӣ аҳд, дасти рост деҳ, дасти чап не хайр дорад, не бақо. Хурд будам, бехабар будам ҳанӯз, фарқ байни дасти чапу рост чист? Хоб будан, сер будан муддао, муддао дар дасти чапу рост нест. Баъд фаҳмидам муроди модарам, зи ин насиҳатҳо дигар бинмудааст. Бо чунин панду насиҳатҳош ба ман ростиро тарбият бинмудааст. Саломат бошед, офарин, қироати бисёр ҳам хуб. Ва то ҷое медонем, шумо иштирокчии озмуни ҷумҳуриявии «Фуруғи субҳи донои китоб аст» мебошед. Барои иштирок кардан дар ин озмун чӣ қадар китоб, чӣ қадар шеър ва чӣ қадар ғазал ва умуман аз рӯи низомнома чиро аз бар намудаед? Ман дар ин озмун асосан ки бояд 1000 мисраи шеърӣ ҳар як, яъне ки иштирокчии озмун донад. Ман ҳам бошам 1000 мисраи шеърӣ, 400 то асар ва китобҳои бузургҳаҷм ё хурд хондам ва инчунин зарбулмасалҳо, чистонҳо, латифаҳо ва ғайраҳоро аз худ кардам. Офарин! Соли чандум аст, ки шумо дар ин озмун иштирок мекунед? Тӯли 4 сол аст, ки дар озмуни ҷумҳуриявии «Фуруғи субҳи донои китоб аст» иштирок менамоям. Ва сазовори ягон ҷои намоён гаштед? Бале, ман яъне ки то аз даври минтақавӣ ҷои якумро ишғол кардам. Дар даври ҷумҳуриявӣ ҳам бошад, саъю кӯшиш мекунам, ки ҷо бигирам. Аз рӯи кадом номинатсия шумо дар ин озмун иштирок мекунед? Аз рӯи номинатсияи якум, адабиёти кӯдакону наврасон ва афсонаҳои халқи тоҷик. 4 сол мешавад, ки фақат аз рӯи ҳамин номинатсия иштирок мекунед? Бале, ман аз рӯи ин номинатсия иштирок мекунам, аммо аз яъне ки муосир ё классик ё дигар чизҳо ҳам метавонам шеър ё ягон чиз дигарро аз ёд кардаам. Яъне ба дигар номинатсияҳо низ таваҷҷӯҳ доред? Бале. Хуб, акнун ба мо бигӯед, ки чӣ боиси он шуд, ки шумо хостед дар ин озмун иштирок кунед? Асосан барои иштирок дар озмун ҳавасмандӣ, шавқи зиёд бар он мешавад, ки ва шавқи худи инсон, хонанда, ба хондани зиёди китоб. Вақте ки инсон китобро ба даст мегирад, вай асосан ба қаҳрамонҳои он бисёртар аҳамият медиҳад ва гумон мекунад, ки бар дунёи афсонавии дигаре дохил шудааст ва ҳамеша вақт мехоҳӣ, ки ба одамоне ёрӣ расонӣ, инсоне ёрӣ расонӣ, ки вай хуб аст. Ва дар оқибат ҳамон қадар одамони бад ҳам кори худашонро анҷом диҳанд, аммо ҳамеша, ҳама вақт бошад, одамони хуб метавонанд пирӯзӣ ба даст биёранд. Шавқи зиёд аст, ки метавонем дар озмунҳо ва дигар чизҳо иштирок намоем. Саломат бошед, бисёр ҳам хуб. Ва гуфтед, ки бисёр китоб мехонед ва китобхониро дӯст медоред. Баъзе аз нафарон он қадар шавқу ҳавас надоранд, шояд ҳамсинну соли шумо бошанд, ба хондан он қадар таваҷҷӯҳ намекунанд. Аз кадом роҳҳо истифода баранд? Ба онҳо чӣ тавсия медиҳед? Ман асосан ба онҳо тавсия медиҳам, ки яъне ба корҳои беҳуда, асосан бозӣ машғул нашаванду китоб бихонанд ва онҳо вақти муайян дошта бошанд барои хондан. Инсоне ки меҳр надошта бошад, асосан метавонад ин хислатро ёд бигирад, ки дар як ҳафта якборӣ 10, яъне ки 10 варақа, 10 саҳифа бихонад. Вай ҳатман, яъне ки мехоҳад фаҳмад давоми ҳикоя чӣ гап мешавад ва рӯз аз рӯз бошад хонданаш зиёдтар шудан мегирад ва аз ҳамин ҳолат мешавад, ки вайҳо хонданро дӯст медоранд. Ва ғайр аз ин, яъне аз худи ҳамон шахс вобастагӣ дорад, ки камакак, яъне камеам бошад, шавқ пайдо кунад ба хондан, чунки танҳо агар камеам хонӣ, хондан ба ӯ фоида асту халос. Ман ба онҳо тавсия додани ҳастам, ки ба корҳои беҳуда, ба гашту гузори беҳуда машғул нашаванду ҳамеша вақт, ҳама вақт китоб бихонанд, чунки одаме ки китоб мехонад, ҳатман савод дорад ва ҳама ӯро иззату эҳтиром менамоянд. Худи шумо чӣ тавр тақсим мекунед вақти худро бо дарсҳо дар мактаб ва бо хондани китобҳо? Инсон бояд асосан реҷаи корӣ дошта бошад. Ҳар як инсоне ки реҷаи корӣ дошта бошад, ҳатман аз рӯзҳо, ҳафтаҳо, моҳҳо корҳои ӯ ба анҷом мерасад. Ва ман ҳам реҷаи корӣ дорам ва бояд ба ҳар як кор вақт ҷудо кард. Ман ба китобхонӣ бошад 3 соат ҷудо мекунам ва ба дигароаш дида яксоатӣ ё 2 соатӣ. Ва ҳамин хел мешавад, ки ман корҳои худро, яъне ки сари вақт ба анҷом расонда метавонам ва китобҳоямро ҳам мехонам. Аммо хубтараш ин аст, ки бояд барвақттар, яъне ки саҳаргоҳон хондани китоб хубтар мебошад, чунки бисёртар дар саҳаргоҳон аз ёд кардан ба зеҳни одам нағзтар қабул мекунад. Ва ҳар як инсон тавсия медиҳам, ки саҳари барвақт хондан лозим аст китобро. Саломат бошед. Боз ҳам ба шумо аҳсан ва офарин мегӯем, чун бори дигар таъкид месозем, ки дар арафаи таҷлил аз рӯзи модарон қарор дорем. Чӣ қадар шеър дар бораи модарон медонед шумо? Дар бораи модарон ҳамон қадар агар суханҳо бигӯем, шеърҳо бигӯем, кам аст, чунки модар бузургтарин инсоне аст, ки ғами фарзандро мехӯрад. Ва модар бошад, чӣ калимаи зебост ва гуворост. Вақте ки мо модар мегӯем, тамоми бадану рӯҳамонро як эҳсоси хубе фаро мегирад, ки аз он ҳаловат мебарем. Бояд ҳар як инсон, яъне ки модари худро иззату эҳтиром намояд, чунки модар аст бузургтарин шахс, ки ҳама вақт, вақте ки фарзанд ба дунё меояд, ба фикри фарзанди дилбандаш аст, ки вай чӣ кор мекунад дар мактаб, ғами моро мехӯрад. Барои ҳамин ҳамеша модарро иззату эҳтиром кардан воҷиб аст. Модари худро дар рӯзи модарон чӣ гуна табрик мекунед? Беҳтарин тӯҳфа барои ҳар як фарзанд, яъне ки ба падару модараш, ин мебошад, ки ҳеҷ гоҳ ӯро сархам накунад, инчунин гапҳояшро гӯш бикунад ва ба роҳи рост ҳамеша ҳидоят кунад ва битавонад. Он як тӯҳфаи беҳтарин аст барои падару модар. Саломат бошед. Ман ин ҷо мехостам, ки тамоми модарони Тоҷикистонро шумо бо пешниҳоди як қироати зебои шеър дар васфи модар табрик намоед. Эй модари ман, эй меҳрубонам, номи хуши ту вирди забонам. Имрӯз ид аст, иди саид аст, иди занон аст, иди ҷаҳонат, иди ҷаҳон аст. Идат муборак, идат муборак. Аввалин китоб, агар дар ёдатон бошад, ва ё шеър, ин кадом буд ва дар чанд солагӣ буд? Ман аввалин шеъре ки аз ёд кардам, дар синни 7-солагиам буд ва дар ҳамон аз ҳамон вақт сар карда шавқу рағбати ман ба китобхонӣ зиёд гашта буд. Ва аввалин китоби бузургҳаҷме ки хонда будам ман, дар синфи якиам буд, ки мо аз бар кардам. Асосан шавқу рағбати манро бисёр кардан падари азизам мебошад, ки вай ҳамеша, агар ки ман ягон ҷояшам хатоям кунам, маро фақат ҳидоят мекард аз хурдӣ, ки ту метавонӣ. Ва сабабаш ҳамин мебошад, ки онҳо шавқу шурури манро ба хондан зиёдтар мекарданд. Ҷое ки хато мекардам, ба ман меомӯхтанд ва маро ҷанг намекарданд. Ан ҳамин шавқу рағбат буд, ки ман то ин дараҷаҳо расидам. Ман аз падари худ миннатдор мебошам. Хуб, саломат бошед. Хуб, миннатдории худро чӣ гуна баён мекунед? Гарчанде дар арафаи таҷлил аз рӯзи модарон қарор дорем, падаратон низ ба шумо бештар кӯмак мекардааст. Пас чанд мисра шеър барои падарон. Чӣ маҳбубӣ, чӣ ҷонони падарҷон. Гули ишқи дили ҷони падарҷон, ба чашми ман зи ҳар чизе ки гӯянд, чӣ хуб аст ин беҳ аз они падарҷон. Падари ман омӯзгор аст. Онҳо вақте ки ба сари кор мераванд, ман афсонаҳои мехондагиамро ба модарам нақл мекунам ва модарам манро мепурсад ва аз даруни он аз афсонаи хондагиам савол медиҳад. Ман кӯшиш менамоям, ки бо саҳти баланд ба саволҳои онҳо ҷавоб бигардонам. Бале, дар зиндагии ман модарам нақши хеле бузург дорад, чунки онҳо ҳамеша ба фикри худи фарзанд мебошанд. Модари ман ҳам бошад, ҳамеша ба фикри ман мебошад. Ман барои ҳамин модари худро ба рӯзи 8 март табрик мекунам, рӯзи худи модар, ва инчунин модари азизамро хеле бисёр дӯст медорам. Саломат бошед. Зери калимаи модар шумо чиро дарк мекунед, чиро мефаҳмед? Модарро, яъне ки калимаи худаш хеле бузургтарин мебошад ва аз 5 ҳарф иборат аст, ки ҳар як ҳарфи он маънои хоси худро дорад. Ҳарфи м меҳр, о одоб, д дил, а ақл ва р раҳмдилии модар мебошад. Зиндагӣ аз модар сарчашма мегирад. Модар бузургтарин шахси башарият мебошад. Ҳамон қадар агар мо модарро иззату эҳтиром кунем, ба як шаби бехобиаш, ранҷу азоби кашидааш баробар шуда наметавонад. Мо бояд фарзандон ҳамеша модари худро иззату эҳтиром бикунем, чунки модар аст шахси дуогӯ барои фарзанд, мушфиқу ғамхор ва муҳаббатбахш барои фарзанди худ модар мебошад. Чӣ таманниёте доред барои тамоми модарони ватанамон? Мехоҳам, ки аз номи худам ва аз номи фарзандоне, ки модарони худро эҳтиром мекунанд, гуфтаниам, ки модарон ҳамеша поянда бошанд дар сари фарзандон ва мо бояд ҳамеша модарони худро эҳтиром намоем ва омад-омади рӯзи модарро ба тамоми модарони ҷумҳуриямон табрик мегӯям. Саломат бошед, Фараҳноз, ва бори дигар субҳи шумо низ ба хайр бошад. Хушҳол аз он ҳастем, ки имрӯз аз нақш ва бузургдошти модар дар ин суҳбат ҳарф задед ва ёдрас шудед аз ана ҳамон нақши бузурги модар, махсусан барои фарзандон, ки чӣ нақше дорад. Бинандагони гиромӣ, ёдрас мешавем, ки чанд лаҳзае мо суҳбате доштем бо яке аз наврасони бисёр ҳам фаъол аз ноҳияи Варзоб, ки имрӯз ба барномаи субҳгоҳии Сафои саҳар ташриф оварданд. Фараҳноз, бори дигар ба барномаи мо хуш омадед. Ташаккури зиёд. Бахшҳои дигари барномаи субҳгоҳии Сафои саҳар идома доранд. Дар замони мо диққат ба омӯзиши илмҳои дақиқ хеле зиёд шудааст ва ҳоло мо мушоҳида мекунем, ки кӯдакони бисёре ҳастанд, ки ба омӯзиши илмҳои дақиқ рӯ оварда истодаанд ва бештари онҳо роҳ ва усулҳои худро доранд ва яке аз ин усулҳо мебошад бозӣ кардан бо бозиҳои математикӣ ва ё санҷиши зеҳнӣ. Хуб, Беназир, худи ту аз кадом роҳҳо барои рушд ёфтани зеҳни худ кӯшиш мекунӣ, яъне истифода мебарӣ? Ман барои рушд ёфтани зеҳни худ бештар ҳар гуна мисолҳоро кор мекунам ва чӣ мавзӯи наве ки мо гузаштем, ман кӯшиш мекунам, ки ҳар як мавзӯъро хуб аз худ кунам ва чӣ мисоле ки дар китоб дар бораи ҳамин мавзӯъ бошад, ман кӯшиш мекунам, ки онҳоро иҷро кунам ва тавонам кор кардан. Хуб, фикр мекунам, ки ҳамин ҳунари ту буд, ки соли гузашта дар озмуни ҷумҳуриявии илм фурӯғи маърифат иштирок намудӣ. Бале, ман дар ин озмун аз рӯи номинатсияи физика ва астрономия иштирок кардам ва то даври ҷумҳуриявӣ расидам. Хуб, ин аз он дарак медиҳад, ки ту низ ба зеҳни худ бисёр таваҷҷӯҳ мекардаӣ, чун на ҳар нафар метавонад, ки дар фанҳои дақиқ, махсусан физика ва астрономия, муваффақ шавад. Бинандагони гиромӣ, як саҳифае дорем, ки бисёр кӯдакону наврасон ин бахши барномаи моро бисёр дӯст медоранд, бо номи санҷиши зеҳнӣ. Биёед ҳоло ба ин саҳифаи барнома таваҷҷӯҳ мекунем. Бале, тамошобинони азиз, биёед ин бахшро тамошо мекунем ва зеҳни худро месанҷем. Марҳамат. Субҳ ба хайр, тамошобинони азиз. Имрӯз мо бо шумо як тести дигарро анҷом медиҳем, ки сатҳи зиракӣ ва чолокии шуморо муайян мекунад. Ман ба шумо расмҳоро нишон медиҳам ва шумо бояд аломатҳои зиёдатӣ дар он ҷо бударо ёбед. Инак биёед шурӯъ мекунем. Бо диққат ба расм нигоҳ мекунем ва аломати зиёдатӣ бударо меёбем. Мегузарем ба расми дуюм. Дар ин ҷо як аломати зиёдатӣ вуҷуд дорад. Онро ёбед. Ба расми навбатӣ бо диққат менигарем ва зарраи барфи зиёдатӣ бударо меёбем. Ба расми навбатӣ мегузарем ва дар ин ҷо низ як аломати зиёдатӣ вуҷуд дорад. Онро ёбед. Бо диққат ба ин расм нигаред ва ошпази дар ин ҷо зиёдатӣ бударо ёбед. Ба ин расм низ бо диққат менигарем ва аломати зиёдатӣ бударо меёбем. Мегузарем ба расми навбатӣ ва чашмакони ба дигар самт равон карда шударо меёбем. Бо диққат ба тасвири мазкур нигаред ва аломати зиёдатӣ бударо ёбед. Охирон расмро ба шумо пешниҳод мекунам ва аломати дар он ҷо зиёдатӣ бударо ёбед. Бинандагони азиз, дар ин ҷо бахши навбатии барномаи мо ба охир мерасад. Умедворам, ки зиракии худро ба кор бурда ҳамаи аломатҳои зиёдатӣ бударо ёфтед. Бахшҳои дигари барномаи мо идома доранд. Бо мо буданро фаромӯш насозед. Муоширати ҳамарӯзаи инсонҳо тавассути техника ва таҷҳизоти замони муосир, парвози ҳамарӯзаи тайёраву чархболҳо, инчунин истифодаи техникаҳои ҳозиразамон аз ҷумла нақлиётҳо, омӯзишу кашфиётҳои нав дар соҳаи кайҳоншиносӣ, инчунин рушди техникаву таҷҳизот дар соҳаҳои гуногун аз ҷумла соҳаҳои тандурустӣ, маориф, фарҳанг ва дигар соҳаҳо имрӯз диққати ҳар яки моро ба худ ҷалб мекунад. Ҳамарӯза мо аз техника ва таҷҳизоте ки нав рӯи кор меояд тавассути расонаҳо огоҳӣ пайдо менамоем, ки ин албатта аз таваҷҷӯҳи махсуси олимони ихтироъкор дар ин соҳа дарак медиҳад. Дар ҳақиқат, тамошобинони азиз, имрӯзҳо хеле душвор аст тасаввур кардан ягон корхонаеро, ки аз комёбиҳои олами илму техника истифода набарад ва ҳар рӯз олимони ҷаҳон ба мо техника ва ё дастгоҳҳои навро пешниҳод мекунанд ва маҳз мо дар барнома бахшеро ҷой додаем, ки технологияҳои навин ном дорад, то ки шумо аз навгониҳои олами илму техника бохабар шавед. Хуб, бинандагони гиромӣ, ин саҳифаи барномаро бо ҳам тамошо мекунем ва аз навгониҳои соҳаи техника ва технология огаҳ мешавем. Салом, бинандагони гиромӣ. Дар идомаи барномаи субҳгоҳии Сафои саҳар бахши технологияи навин аст пешниҳоди шумо. Айни ҳол мо бароятон роҷеъ ба ихтироотҳои замони муосир маълумоти мухтасар медиҳем. Моро ҳамроҳ бошед. Ширкати бонуфузи Сфера роботеро ихтироъ намудааст, ки воқеан қобили аҳсану офарин аст ва дар баробари иҷрои вазифаҳояш инчунин шумо метавонед дар хотираи робот лоиҳаҳо ва паёмҳои видеои худро сабт кунед ва ба шахси лозимаатон фиристед. BB8 чунин ном гирифтааст ин навгонӣ. Робот бо истифода аз барнома, ки дар смартфон насб карда шудааст, идора кардан ҳам мумкин аст. BB8 ҳамшакли хурдтари роботи сферикӣ, ки дар филми ҷанговарони кайҳонӣ мавҷуд аст, монанд мебошад. Робот бо истифода аз қувваи ҷозибаи пурқувват пайваст карда шудааст. Баландии он ҳамагӣ 11 сантиметр аст. BB8 иртиботро бо дастгоҳҳои мобилӣ бо истифода аз барномаи Bluetooth дастгирӣ мекунад. Бо шарофати ин, ӯ метавонад аз кӯдак дар масофаи то 30 метр дур шавад. Суръати максималии ҳаракати робот 4,5 километр дар як соат аст. Бо BB8 кор кардан осон аст. Тугмаи мувофиқро дар барнома пахш кунед ва робот ғамгинӣ ё хушҳолиро нишон медиҳад, ё ин ки танҳо дар рӯи фарш доира кашед. Шумо инчунин метавонед бо истифода аз овози худ ба робот фармон диҳед. BB8 ба рафтору кирдори соҳибаш мутобиқ мешавад. Вай ба муошират бо шумо эҳсосотона муносибат мекунад, ки тасдиқ, норозигӣ, ғамгинӣ ё шодиро нишон медиҳад. Зимнан, ҳангоми пешгирӣ кардани монеаҳо, ҷойгиршавии ашёҳоро дар хотир нигоҳ медорад ва аз рӯи масири муайяншуда пайравӣ мекунад. Бозича хеле устувор аст ва аслан барои тоб додан ба таъсири сахт ва афтидан аз баландиҳои паст тарҳрезӣ шудааст. BB8 аз намӣ наметарсад ва дар сатҳи нам ҳаракат карда метавонад. Шумо метавонед лоиҳаҳои гуногуни видеоиро дар хотираи робот ҷойгузин кунед. Барои ин, бо истифода аз BB8 шумо бояд паёми видеоиро сабт кунед ва онро ба хотираи робот ҷой кунед ва сипас онро ба касе фиристед. Барои тамошои ин паёми видеоӣ шахс бояд барномаро дар смартфон ё планшет насб кунад ва камераро ба самти робот нишон диҳад. Робот аз як таҷҳизоти махсуси бесим ҳангоми ба итмом расидани қуввааш пур карда мешавад. Навгонии ҷадиде, ки ба шумо пешниҳод месозем, роботи Мипазавр мебошад, ки аз ширкати Вовви таҳия ва сохта шудааст. Ин роботи интеллектуалӣ зеҳни дурахшон ва хислати аҷиб дорад, ки ҳам калонсолон ва ҳам кӯдаконро бетараф гузошта наметавонад. Роботи Мипазавр дар худ хусусиятҳои гуногунро доро мебошад, ки ҳангоми фаъолияташ дар ӯ зоҳир мешавад ва ба назари кас мароқовар менамояд. Мипазавр роботи шавқовар ва чустучолок аст, ки бешубҳа дӯсти фарзанди шумо хоҳад шуд. Мипазавр аз пластикаи устувор сохта шудааст. Чархҳои резинии ҳаракаткунанда ба ӯ имкон медиҳад, ки ҳама гуна ҳамвориҳоро бедушворӣ тай кунад. Ин робот-динозавр барои кӯдакони то синни 8 сола пешбинӣ шудааст. Роботи доно вобаста аз он, ки шумо бо он чӣ гуна муносибат мекунед, метавонад муносибати худро тағйир диҳад. Вай метавонад меҳрубон, кунҷков ё хашмгин бошад. Дар ҳар як рӯҳия Мипазавр ба фармонҳо гуногун муносибат мекунад. Вақте ки кайфияташ хуб аст, оромона рафтор мекунад. Дар вақти кунҷкобӣ Мипазавр омода аст, ки бо шумо бозӣ кунад ва агар робот хашмгин шавад, фармонҳоро бо нороҳатӣ иҷро мекунад. Мипазавр роботи оқилу доно аст, ки ба ҳама чиз вокуниш нишон медиҳад ва бо муҳити атроф муносибат мекунад. Он метавонад то 10 намуди фармонҳои гуногунро иҷро кунад ва 6 намуди бозиҳои гуногунро метавонад. Мипазавр инчунин қодир аст, ки ҳилаҳои гуногунро омӯзад. Шумо метавонед онро бо истифода аз замима дар смартфони худ ё таҷҳизоти трекбол ва инчунин имову ишораҳои дастӣ идора кунед. Робот-динозавр бо сенсори махсус ҷиҳозонида шудааст, ки вай ба воситаи онҳо тӯби худро пайгирӣ карда метавонад. Тӯби трек, ки ҳам лавҳаи идоракунӣ ва ҳам бозичаи Мипазавр мебошад. Бо ҳаракат кардани чархи трекбол шумо яке аз 6 бозиҳоро интихоб кунед ва аксуламали роботро тамошо кунед. Мипазавр метавонад тӯби худро таъқиб кунад ва тела диҳад, инчунин футбол бозӣ кунад ё рақси хандаовар кунад. Кӯдакон бо шарофати Мипазавр метавонад вақти худро хушу гуворо гузаронанд. Бинандагони гиромӣ, ин буд маълумоте, ки доир ба технологияҳои навин аз тариқи телевизиони Баҳористон пешниҳоди шумо намудем. Оё медонед, ки хушктарин макони рӯи замин дар Антарктида воқеъ аст? Ҳарчанд ки ин хеле аҷиб садо медиҳад, вале дар ҳақиқат қисматҳои водии Макмюрдо дар Антарктида тӯли 2 миллион сол аст, ки боришотро надидаанд. Бале, Беназир, ин далели ту бисёр ҳам шавқовар ва дуруст аст. Як далели дигар вобаста ба Антарктида ман низ дар хотир дорам, ки бисёре аз олимон ва шахсони алоҳида фикр мекунанд, ки биёбони аз ҳама калонтарин дар ҷаҳон ин биёбони Саҳрои Кабир, яъне Сахар аст, ки дар қитъаи Африқо ҷойгир аст. Вале баъдтар олимон чунин пешниҳод карданд, ки гарчанде ки қисми зиёди Антарктидаро қабати баланди ях пӯшондааст, новобаста аз ин бузургтарин биёбони ҷаҳон ин қитъаи Антарктида, яъне дар қитъаи Антарктида ҷойгир аст, новобаста аз оне ки қисми зиёди ин қитъаи кураи заминро ях пӯшонидааст. Дар ҳақиқат ҳам ин далели хеле ҷолиб буд ва тамошобинони азиз, фикр мекунам, ки бахши далелҳои ҷолиб яке аз бахшҳои дӯстдоштаи шумо аст, зеро дар ҳар барнома шумо якчанд далели хеле шавқоварро ёд мегиред. Хуб, бахши навбатии далелҳои ҷолибро пешниҳодатон мекунем. Салом, бинандагони азиз! Имрӯз мехоҳем ба шумо далелҳои ҷолиби худро пешниҳод намоем. Бо мо буданро фаромӯш насозед. Оё медонед, одамони қадбаландтарин дар Нидерландия зиндагӣ мекунанд? Дар Австралия назар ба одамон дида кенгуруҳо 2 баробар зиёданд. Оё медонед, кӯдакони то 4 моҳа маззаи шӯриро ҳис намекунанд? Оё медонед, якумин телефоне, ки ихтироъ шуда буд, танҳо барои 20 дақиқа қувваи кор карданро дошту халос? Оё медонед, Науру ягона давлатест, ки пойтахт надорад? Оё медонед, ранги сурх ҳисси гуруснагиро зиёд мекунад? Таҳқиқотҳо нишон медиҳанд, ки ҳамасола аз неш задани морҳои заҳрдор дида бисёр одамон аз неш задани занбурҳо мефавтанд. Оё медонед, якумин китоби чопӣ дар ҷаҳон бо забони олмонӣ чоп шуда буд? Ҳадис аз хотами пайғамбарон аст, ки ҷаннат зери пои модарон аст. Бизан бар пои модар бӯса аз шавқ, ки хоки пои ӯ рашке чунон аст. Замину осмон аз модарон аст, ҷаҳони бекарон аз модарон аст. Замин бемодарон рӯзе надорад, ҳама рӯзи ҷаҳон аз модарон аст. Хайру саховати замин аз саховати модарон аст. Тамоми назокати дунё аз назокати модарон аст. Дар дунё гармтар аз меҳр, ширинтар аз шаҳду шакар, болотар аз тавоноиву қудрат ва нармтар Аз дили модар чизе нест. Бале, бигзор модарон ҳамеша дуогӯи мо фарзандон бошанд, зеро танҳо дуои неки модарон аст, ки фарзандон дар ҳама кору пайкорашон бо муваффақиятҳои нек ноил мешаванд. Бинандагони гиромӣ, бо чунин таманниётҳои нек ва орзуи муваффақият, тансиятӣ ва сарбаландии шумо ин ҷо барномаи субҳгоҳии Сафои саҳарро ба анҷом мерасонем. Ҳамеша дӯстдори модар бошед ва қадри ӯро бидонед. Фарорасии рӯзи модар муборак. Бале, бинандагони гиромӣ, ба хотири бузургдошти зан модар дар анҷоми барнома низ барои шумо як суруди зеборо дар васфи модарон пешниҳод мекунем ва ин анҷоми барномаи субҳгоҳии Сафои саҳар аст. То субҳи дигар хайр. Твои целую руки, мне с тобой тепло, как в детстве. Я люблю тебя. Образ свой года не старят, серебро в висках пускает, и усталости не знает, ведь душа твоя. Как люблю твой голос нежный, мама, мне молитвы ты шептала, их разлуки тай мне не хватало. Бог храни тебя. Как люблю твой голос нежный, мама, мне молитвы ты шептала, их разлуки тай мне не хватало. Бог храни тебя. Мама, на, чем у деда, ты родная, нежная моя. Мама, мама, чем у деда, и неповторимая моя. Улыбнешься на